Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Тӯбек, фермаи ҳоҷӣ Абдувоҳид ба қачаҳои зотӣ омадааст бародарон. Қачаҳои зотӣ Карпат, Швед, Ангус, Лимузин, ҳамаш ино ҳамаш нав Айшир биромадагӣ. Бисёр мепурсидем ку қачаҳои майда боша, ина марҳамат балешикҳои қачаҳои зотӣ ҳаракат кунем. пеш қафо ҳама ҷош як хел қачаҳои 4 кунҷа. хоб суроғара гуфтем ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Тӯбек. Рақамо дар рӯи экран мешавад бародаро. Бо қачаҳо ҳамаш нав Айшир биромадагӣ. Бисёриш вали гусалаайда, гусалачаи мусулмон. Инҳоро тамошо кунед. хоб навора нагзаронда то охир тамошо кунем ва ҳамаи маълумотоша метем бародаро. хоб касе да чанд та даркора рақамо дар рӯи экран мешавад. Телефон, WhatsApp ҳамаш мешавад. муроҷиат карда мекунед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед ва шумо бо ай нархи гуфтагиш арзонтар карда муомила карда метиҳад бародаро. ҳамагӣ 30 сар қачаҳои зотӣ омадагӣ аст. ҳозир мо ҳамеша ҳамаша навор мекунем. шумо тамошо кунед. ба диққати бародарони чорвапарвар пешниҳод мекунем драбилкои универсал истеҳсоли Ӯзбекистон, фирмаи Алтимур. беҳтарин сифат дорад ҳам барои алафи тарб, ҳам барои алафи қоқ, донаҳо, ҷугорӣ, гандум, ҷав, ҳамаи намуди хӯроки мола майда карда метиҳад бародаро. сифаташон беҳтарин. 3 киловатта дорем, 4 киловатта дорем. ҳамаш 220 волтаи меди алюминий ҳаст. розеткаи хонақатӣ кор мекунад бародаро. касе да дар кора муроҷиат мекунед. нархошон аз 3500 то 3900 сомона ҳаст. дастафкаш раҳои наздик, дастафка бепулай дохили ҳамун нархай. раҳотон дуртар боша бо маслиҳат мекунем бародаро. ва бочкаи 4 кунҷа дига фирмаш ҳам дорем. касе да чи хеле маъқулай. бочкаи гирдак дар кор боша гирдак аст, 4 кунҷа дар кор боша 4 кунҷа аст. хоб ғайр аз ино печкаи эконом дорем истеҳсоли Ӯзбекистон. беҳад сифатшон хубай бародаро. материалошон 2.8 ғавс. хоб ҳезуми кам қати вақти дароз дар мегирад. ҳезумтан эконом мешавад. 7 кило кумур қати 12 соат дар мегирад бародаро. сифатиш беҳтаринай. истеҳсоли Ӯзбекистон. нархи навош 1150 сомонӣ. раҳои наздик, дастафка бепул. раҳотон дуртар бошад маслиҳат мекунем бародаро. касе да дар кора муроҷиат кунед. рақамо дар поён ҳаст. телефон, WhatsApp, Telegram кор мекунад. ба қачаҳо даромадана сар кард бародаро. якта ба якта хушру аҳамиятен тамошо кунед. анами сиёмка ҳамаш барои шумо. видео дарозам ки боша мо хушру сиёмка кардем. шумо ҳамаи чизоша бинед. дарозӣ, паҳмӣ, пеш, бар, қафо ҳамаш. ба қачаҳо ягонташ хеле вай нест. ҳамаш хел 4 кунҷа пеш қафо як хел бе таъриф. муҳтоҷи таъриф ҳам нестанд бародаро. аку одамои дидагиҳо сраза мефаҳмеда. мана ин рӯшанидам. ози ҳамаш як бор бидроя бо дар ҷошонам сиёмка мекунем. ана ира бинем бародаро. ана ишмо ҳамаш аз якдигар ришта зурай ба зебай пародаш. хоб пародаҳои Карпат, Швед, ангустои гибрид, манаи тарғилои гибрид пародара бинем бародаро. ин бозорода кофта ҳам намеёбем хел парода. ана иша бинем ба. ин паходкара бинем, паходкара. ана балешикои Швед мана марҳамат. ҳаракат кунем фақат. якта ба якта гузаштаеста. ин пародаҳоро бинем бародаро. мана ангуст сия. мана ин лимузин қати гибридай. беҳад зурай. мана ангуста бинем бародаро. ино гусалаанда оли гусала.
мана бо ангусчара бинед. Mana angustora bинед mana. Хоб. Ай чи пародо ҳастай гуфтем ангус, лимузин, карпат, швед, тарвело ҳаст, неки ҳамаш хел пешқафу як хел 4 кунҷа. Хоб, нархошон ай 16000 сомон то 20000 сомонира. Боз ҳам муомила дорад. Хоб, кадомида? Кадомиш маъқулай? Метавонед скриншот кунед ё ин ки хоҳишмандое ки ай пеш дидан доранд бемалолай меоед ай пеш мебинед вибир карда мегирем мерем бародарон. буқачаҳоро нигоҳ кунем бародарон чӣ хел чоркунҷаи базебанд. мана ангусча. Mana швед. Ana inam бо калонтар мана. На ядута лимузинам ҳаст дар байншон. Балишкои лимузин мана марҳамат. Қачара бинед. Ана ира бинем бо. Мана бо ангусча. Ман пародои тоза шайда. Шведшам тоза шай, карпатшам, ангусшам, лимузиншам. Ана истойкара бинед. Хоб, бародаро. хушро аҳамият диҳем. паҳмишам, дигарашам, почағавсиша бинед. Почағавсиша. Ина ҳамаш як ҷо ҷамъ мешидайда. исӯсо ҳаракат ҳастем ки шумо бинед ҳамаша. Мана лимузинша. Mana qafош бинед, паҳмиша. Ино оли ҳамаш бусалаам бародарон. ранги фил барӣ меша калон шава. ҳамаш гардандор, сару 4 кунҷа, қафо ҳам 4 кунҷаи паҳм. Мана ягонта хеле пачақпучуқ нест. хоб, хулоси гап каседа чандта дар кора муроҷиат мекунед. рақамо дар рӯи экран ҳаст, телефон, ватсап ҳамаш ҳаст, 2-3 номер мемонем. хоб, суроғара гуфтем. нархоша гуфтем бародаро. хоб, барои зодгирӣ, барои бастан ҳамашта туғрӣ мегирад ҳамин моло. ай хел буқачаҳо зод нагирен, волай. 2-3 хонада баста монед. ҳам зод мегирен, ҳам фарбе када, калон када мефурӯшем бо. хоб, бародаро, видео маъқул шида бошад, лайкҳоро фаромӯш накунед. каседа дар кора, касе ай пеш омода диданияй, мана суроғара гуфтагием, рақамо ҳаст, муроҷиат карда бемалол омода мегирем. савдош бемалол, ай нархи гуфтагӣ бо арзон мешава бародаро. бачаҳо беҳад зӯранд бародош. касе наворо то охирша тамошо кард, дар комментарий рақами 29 менависем. чанд кас то охир тамошо карда гиша бифаҳмем. хоб, ва якта комментарий хуб. саломат бошем бародаро, аз канал дур нашавед. наворҳои зур ҳоли ай пеш аст. на карбача. хоб, бародаро, наворро ҷамъбаст мекунем. саломат бошед.